Салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре, ки ҳамавақт наворҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва боварӣ доред. Хубе, иншалло ҳар яки шумо. Имрӯза видеои мо дар бораи запрет навист, нафарҳое ки омадан аэропорт гардонданд, шумо бигем ба чӣ ҳолатҳо рӯбарӯ шуданд. Буданд нафарҳое ки дуюм бора омаданд ё ки депортатсия карданд, чӣ гуна ҳолатҳо шид. Ҳамчунин дар масъалаи видварения, депортатсия ва мақомотҳое ки бигем запрет навиезд мемонад, роҳи кушоданаш маълумот мерасонам, ки фикр мекунам донистантон хубтар ва беҳтарай. Навора ҳатман то охирша тамошо мекунем, лайк ва обуна шиданам мечиқем барои пешравии канали морам, барои паҳншавии видеоам беҳад дастгирӣ хуб мешавад, ҳам миннатдор мешем. Ва гуфта намонад, номер мемонам барои нафарҳое ки билети ҳавопаймо ҳай кадом шаҳр ба кадом шаҳре ки дар кор мешавад, метонед муроҷиат карда дар WhatsApp нависем, беҳтарин мешавад. Нарх навора фаҳмем ва ба дили пур метонед ки аин номерҳо харидорӣ кунем. Номерҳои хидмае бигем пулиам ки мегзарад, да хидм мегзарад, да ҳар як билет хидм ҷавоб мегӯм ва ҳаракат мекунем то ҷое метонеста ки ҷавоб гардонем ва бе ягон камбудӣ роҳӣ кунем. Ҳамчунин як номери дига дар комментария мемонам барои тафтиши ҳуҷҷатҳо, ки мисол нафарҳоеро ки гардондагианд ё ки нафарҳое ки депортатсия кардагианд мехоҳанд бидонанд ки то кадом муҳлатай. Метонем муроҷиат кунем. Одами дилпурие бигем пулкати тафтиш мекунад, вале назар ба дигар ҷойҳо дастрасаи нархиш ҳамчунин одами дилпурие. Намешавад ки мисол шумо ҳуҷҷатҳотонро роҳӣ кунед, тез ҷавоб бига. Баъзеҳоша мешавад ки 4 рӯз мекашад, баъзеҳош 10, 15, 1 моҳ, вале ҷавоби аниқ мегирем. تقا زنده باشی با خدا. آقا نگه در سر سویا ما این گفت دادم تا 79 سال گفت بعد من گفت شوخی فهمیدم اینا خدا گفت با خدا باور کن اصلا به راست تقا 79 سال زاگیدن گفت دادن سر سود گام کور رحمان دیدم رحمتی کلام شما من قبیلگیان در دل محکمم خیلی جواب شدم که بنویس. آمده بودم کو گفتم هویای اروپورت گردوندم بودن آمدم هویای گفتم کابینه فریس بین 2000 تا 15 محکم میکنم و بلیط میخرم خودم روی میکنم تو چیز. бародари азиз мо як ҳамин ягон ҷо намонда проверка нокарда муроҷиат нокарда ҳамин даҳани кадоме гиҷои адрес мегирифтем мефаҳмидем мерафтем проверка мекардем. яктиш мегуфт ки ҳуя, яктиш мегуфт ки маҳкамай, ягон чиша нафаҳмидем. маҳам хеле муроҷиат кардем, точни ответ гирифтем. ҳазор раҳмати калон, ягон савниматса надорем нисбати кору бори шумо. зиндаву саломат бошед. ва сар мекунем мавзура. Мешавад видварения мешавад депортатсия мешавад ва мақомотҳое мешавад ки бигем ки запрет мемонанд. аввалан видварения. Шумо дар Россия қарор доред бе ҳуҷҷат. Шуморо ҳуҷҷат мепурсанд. Дар ин ҳолат якум бор штраф ва огоҳинома мекунанд. Ва дуюм бора бошад, бо ки дастгир кардан ки ҳуҷҷат накардем, дар ин ҳолат бигем ҳам штраф, ҳам видварения мекунанд. вале вақтҳои охир бисёр ҳолатҳои дар рӯпарӯ шудестем ки беҳуҷҷат қабида якум бор ҳам штраф карда, ҳам видварения кардестиям. дар ин ҳолат шумо бояд чӣ кор кунед? Штрафе ки кардан супорен, муҳлате ки додан дар ҳамон муҳлат бароен ва баъдаи 90 рӯз ҳуҷҷатҳотонро тафтиш кунед. ҳуҷҷатҳотонро ки тафтиш кардем ягон камбудӣ набошад. мисол агар ки беҳуҷҷат бошед дар Россия, қонуни нав бигем пеш 90 рӯз буд, ҳозир 9 моҳ шудагиай. 9 моҳ дар Тоҷикистон истода, омада ҳуҷҷат карда қонунӣ гарден. ҳамчунин мисол видварени мешавад ки видварени мекунанд баъди вай 3 сола депортатсия ё ки видварени мекунанд баъде ки мебароянд 5 сола депортатсия бигем. ва бо чӣ ҳолат мешавад ки бисёриҳомон бигем вақте ки видварения мекунанд намебароем, бале дар бисёри ҳолатҳо муомила карда мешавад бигем, вале ҳолате мешавад ки муомила карда намешавад. мебинанд ки видварениай спецприём мебаранд. мисол агар депортатсия мондагӣ набошанд, бо қонуна вайрон кардем гуфта депортатсия мекунанд, ё ки 5 сол бошад, бо дар болош қуш мекунанд 10 сол депортатсия ва роҳӣ мекунанд. барои ҳама хубтараш дар ҳолати видварения баромаданай бигем. ва дигар ҳолаташ депортатсия бигем ки
як 80% беҳуҷҷатҳоро депортатсия мекунанд, ки ям бигем мешавад 1 то 3, ай 3 то 5, ай 5 то 10 сол. баъзеҳо бигем худшон хабардор нестанд. Мисол ҳуҷҷатҳошон аннулира ва чидаги ай ё ки депортатсия доранд, дар Россия қарор доранд, бе ягон ҷо баромадан. Дар номашон депортатсия, ки баъдан мисол граница мегзаранд ё ки мебароянд даромадан мемонанд, баъдан бигем хабардор мекунанд. ихе ҳолатҳошам мешавад ва кадом мақомотҳо депортатсия монда метавонанд. як 5 таша номбар мекунам, вале зиёданд. МВД, ФСБ, ФМС, Роспотребнадзор, Минюст. вале муҳимаш бигем основной МВД ва ФСБ ай. Дигар мақомотҳо бигем через иё депортатсия мемонанд. Масалан мегирем ФМС мерем, ягон ҳуҷҷатон қалбакӣ ай ё ки буд ҳолатҳое ки ай рӯи печати қалбакирам маълум шиданда депортатсия карданд. ФМС да МВД ҳуҷҷатотонро рӯй мекунад, МВД запрет мемонад. ё ки Роспотребнадзор бигем мерем анализ меспорем ягон беморие ки ба дигарҳо гузаранда бигем мебарояд, ям через МВД ё ки через ФСБ депортатсия мемонад. яъне дигар мақомотҳо бигем ба ҳамин дута мемонад, ё ки Минюст дар ҳолати бигем нафарҳоеро ки зиндон мекунанд баъда рӯӣ кардан 1 то 8 сол мекунанд, бешина пожизненная депортатсия мекунанд, вале ҳамашон бигем через МВД, ФСБ. ва шумо дар ҳолати ҳуҷҷатҳоро тафтиш кардан бигем ба ҳамин дута тафтиш мекунед. МВД, ФСБ ҳамаи мақомотҳоро мебароранд. вале бо ҳаст ҳолате ки баъзеҳо МВДро тафтиш мекунанд, кушодаи дилшон пур мешавад, меоянд ки мегардонанд ФСБшон маҳкамаи баъдан маълум мешавад. барои ҳамо ҳама вақт ҳардуи мақомот дар ҳуҷҷатҳотонро тафтиш кунед ва беташвиштар биёед. ва маълумот мерасонем дар бораи нафарҳое ки омадану гардонданд, чӣ гуна ҳолатҳо шид. агар ки хабардор бошед, Шереметова омада буданд ки то 200 нафара ё ки Внуковада 80, 100, 150 нафара гардонда буданд. ҳамаи ёро депортатсия накарданд. як ҳолатш бигем, просто отказ, бе ягон камбудӣ гардонданд ки дуюмбора дигар аэропорт гирифта омаданд. мисол Шереметова гардон, Жуковский омадан гузаштанд. ҳамчунин нафарҳое ки як бор гардондагиянд, дуюмбора омада гузаштагиянд, дар комментария нависед, то ки дигарҳо хабардор шаванд. ҳатто мо рӯпарӯ шудем ҳолатеда ки 2 бор омадан гардонданд, сеюмбора омадан гузаштанд. ва дигараш бигем, қонуни баромад ва даромада вайрон кардан. омадан дар аэропорт, мисол диданд ки беҳуҷҷат будагия, дар ин ҳолат пеш мисол 90 рӯз буд, ҳозир 9 моҳ шудагия. дидагиянд ки қонуна вайрон кардагиянд, гардондагиянд, ягон депортатсия, ягон запрет мондаги нестанд ва баъдаи 90 рӯз ҳамон муҳлате ки бояд ай Россия берун бошанд, дар Тоҷикистон истодагиянд, ҳуҷҷатҳошонро тафтиш кардагиянд, омада дуюмбора гузаштагиянд бигем. дигараш бошад основания қатъи нафарҳое ки камбудӣ ёфтанд. ай телефоншон ягон сайтҳои ғайриқонунӣ, ягон наворҳое ки мисол ба қонунҳои Россия иҷозат нест, ай телефоншон ёфтанд, инҳоро гардонданд ки ин нафарҳо баъдаи тафтиш кардан як 80%шона бигем депортатсия карданд. ва мо чӣ мегем? нафарҳое ки омаданин, бисёр ҳолатҳо дар рӯпарӯ мешавем ки баъзеҳо баландравӣ мекунанд, баъзеҳо телефонҳоро мебароранд, сиёмка мекунанд, ки дар ин ҳолатҳо депортатсияи суроки баланд мекунанд. ҳатто ҳолатҳое мешавад ки худшон бигем гапҳое мегӯянд, чӣ хел ки психолог рафта бошен, агар гапҳое мега ки мисол ай худ барора одама ки чӣ гуна реаксия нишон метиҳад гуфта, аэропортҳодам ҳамин хел нафарҳое ки омадем ҳаракат кунем, ба сабр бошем, ба тоқат бошем, то ки ҳам хел камбудиёда нағалтем бигем. ҳамчунин ҳуҷҷат карданам беҳтар ай. амнистия шидагиай то 30 апрел мисол ҳуҷҷат карданатон хубтар ай. ва нафарҳое ки мегӯянд ки депортатсия кушода мешавад, дорад ҳолатҳое ки кушода мешавад, дорад ҳолатҳое ки кушода намешавад. статьёе ҳаст ки кушода намешавад, ягон нафарам ба гардан намегирад. ҳаст ҳолатҳое ки мисол мешавад кушода, ё ки падар, модар, фарзанд, оила шаҳрвандии Россия дошта бошанд, дар ин ҳолат бо хубтар бигем кушоданаш осонтар мешавад. шахсиятҳое ки ба нафарҳое ки муроҷиат мекунем барои мисол абжалбат кардан, барои кушода кардан, бо ҳаракат кунем ҳамон нафаре ки ёрдам мекунад дар ҳамин кор,
видеовизов кунен, паспортша бигирен, то ки мисол бисёр ҳолатҳое ки мегӯянд мекушоем вале пулҳошона мегиранд бигемо фиреб мекунанд. ҳамин қадар маълумот умедворем ки фаҳмонда тонистагем. Ягон ҷоиша ки нафаҳмонда бошем ё ки нагуфта бошем дар комментария нависем, ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем. боқӣ паноҳи Аллоҳ миннатдор май ҳаматон бошем.